ассалому алайкум тамошобинои азиз, мардуми меҳрубони тоҷик, ҳамватано, подписчико, одамо ки случайне ҳамин видеоя тамошо мекунем. рости габина мо ҳамин камкам ҳамин душанбе мебием як прогулка, як тамошо, ҳамин ҷоҳои хушманзара, ҷоҳои зебо, биноҳои нави душанбе ки рӯз ба рӯз хушрӯ мешавад барои шумо ва умуман барои нафарое ки мақсад дар нестанд дар Тоҷикистон. Манам худум дар ҳамин Тоҷикистон 1-2 сол набудам, омадум мисол ҳамин тарафҳо, ҳамин шаҳри душанбеи азизи мо барои ман хеле дизайни навш ки як чанд сол ман надида будам, барои ман хеле писанд омад. Барое ки мо як чанд шаҳрҳои дигар да будем, душанбе ба рангу намуди тозае ки нав дар ҳамин ҷа билдингҳои нав шуд, дар ҳамин ҷа ошёнаҳои нав шуд, на таксиҳои нав кардан, на гулҳои на ҳама тарафа аз як хеле шаҳрҳои дигар давлатҳо фарқ мекунад. ман чӣ гуфтани ҳастам дар ҳамин видео бародаро? бисёр нафарҳое ҳастанд ки дар таги ҳамин видео суханои на он қадар хуб навистанд. ман дар ҳамин видеоҳо на худ ман реклама дорум, на ягон бренди дигаман, на ягон чӣ, на ягон каса ба ягон кор даъват кардам ки и хекине, у хекине. Не ки баъзе бачаҳои тоҷики мо дар ҳамин видеоҳо менависанд суханои бад. ха яке аз онҳо дар ҳамин ҷа чия ина нависта якташ ки мо тоҷико дар ягон ҷо обрӯ надорем, мо тоҷико фалон, мо тоҷико чунон. бо якташ нависта ки дафт шаве ба ҳамин видеои кадагитон чия яки душанбетон қафо задагия ю фалон айшона. бовар накунед бачаҳо, ин ҳамин таги видеои пештара бинед, ҳамин хеле суханои бад ҳаст. ҳеҷа суханои бад бисёр ай бачаҳо, ман ҳар як хонда наметавонам, ман фақат гуфтанӣ ҳастам ки гӯш кунед бародарои азиз, тоҷикои муҳтарам, ҳамин мненияи бади шумо, яъне ҳамин фикри бади шумое ки дар ҳамин таги видео менависед, барои ман ягон гуфти гапо ки дахле надора, ягон фоидаи, ягон таъсире надора. ман фақат ба шумо чӣ гуфтаниём бародаро, биёед ба ҷои ҳамин суханои бад, ина кадоми даки маъқул нест, ҳамун названия видео маълума, ҳамин ҷа ман навистагим ки кӯчаҳои зебои шаҳри душанбе. масалан ҳамин видеоя тамошо накарда метавонӣ ки ҳамин видеоя тамошо накунию, ягон сухан нанависӣ, растуда маъқул нест, ту метавонӣ ки ҳамин видеоя тамошо накунӣ. не ки барои шумо ман як гуфтанӣ дорум. шумо бародари азиз метавонед ки ба сабаби ҳамин комментариҳои бадтон дар дили чанд миллату чанд мардуми бегона як киная нисбати худмон бедор кунед. ин ҳозир шумо мебинед ки дар дунё чӣ гапу хабарай, чӣ гапо рафта истода. мо метавонем ки ба як сухани хуб, ба як комментария, ба як лайк, ба як мисол рекламаи худмон ҳамин кишвари зебои худмона дар арзаи байналмилалӣ реклама кунед. масалан ина туристҳо метавонанд биёянд душанбе тамошо кунанд, як меҳмонои дигар, мисол сафи туристҳо зиёд шуд, клиентҳои мағозаҳои мо зиёд мешавад, таксистҳо мо кор мекунанд, меҳмонхонаҳо мо соҳиби мисол мизоҷ мешавад. мизоҷ чӣ мешавад? клиент соҳиби ҳамиё мешавад. масалан гостиницаҳои мо кор мекунад, таксиҳомон, аэропорт, ҳама тарафа сафи турист ки зиёд шуд, барои мамлакати мо фоида дорад. барои ҳамин бародари азиз суханои бад нанависен, фоида надорад. шумо агар сухани бад нависен, даже сухани хубам нависен ки ман ҳамин видеома кардан мегирам, барое ки мада маъқулай. ман мненияи шумо ягон чиша интизор нестам. барои ҳамин бародари азиз, ҳар касе ки дар фикри ободии ватан, дар фикри ободии мисол кишвар, дар фикри ободии кӯдаку хешу табору падару модари худаш ҳаст, ҳар қадаре метавонен ватани азизтона дӯст дорену реклама кунен. дар ҳар як касе ки дар бораи ватантон аз шумо мепурсад таъриф кунен. ягон вақт сухани бад нагӯем бародаро. худо нигаҳбони ҳаматон боша. дар касбу кори шумо барака хоҳон ҳастам. бигзор ҳамеша дар куҷое бошен, соҳу саломат бошед бародаро. на лайк монед, на ягон чизи дигар. ҳар касе ки дар фикри ободии ватан ҳаст бародаро, дуогӯ бошед. иншоалло бо шумо ҳам мисли ню-йорку, дубаю дигар ҷоҳо бо тоҷикистон ҳам метавонем ки гулгулшукуфон кунен, агар дар фикри пешравии оянда бошед.